Ба касе билети арзон дар кор аст? Ба авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Арзон ва боваринок аст. Марҳамат, номрои WhatsApp. 24 соат дар хизмати шумо. Ота? Чӣ бозӣ дорӣ? Биё ман бозӣ кунам. Мешнавӣ овози телефона давида меояд, давида. Ина сӯхтум охи, як минут бе. Охи те ман бозӣ кунам намесӯзум, ман ёд гирифтагиам. Ҳамин телефона ҳисса бароварда, ина биро давида ота, ота, телефонам ота. Хайр, нам бачаи ҳамсояро биё, оташ планшет хиридиган. Шумо бошед ма ди чӣ намехаред я? Бачам, ӯ панҷ қадим мехонанд. Там бихон, ман туда навша мехарам. Ӯ рӯз шаш гирифтум ку? Шаш гирифтум. Гап та меои гап мезанӣ бо. Иси бира, иси, иси бира. Иси, иси, манам хе. Исо. Чо каде мардак? Я умри бозӣ мекунӣ, майда. Ҳаки ту бозӣ мекунӣ, охи я дарса бихон. Нав хондум англисиро. Мардак, мегӯм я хонаи очам брам, очак ма хабар гирем, чанд ташдай нарафтам. Ай дин ҳай дили ҷигар ма худ ами очак. Хонаи очам брам, хонаи очам брам охи. Я ҳафта нашда омадан та. Э, мардак, хая ҳафта очакам касала, я брам, я росто хабараш мегирим, мегардим, миё мардак ҷон. Майна, рафти чахон биё. Дер накунӣ, раҳ уда нигоҳ кун. Майли мардак, мерасму занг мезанам. Шид, занг мезанам. Ҳо, майли. Э, оча, биё ман брам хони мома. Не, бачам, ту биши дар сако та бики бача, ман тез мерам миём ба. Э, ха ами, кай вақти навбати подишон шоу бам мерам мебирем. Ман мерам мегардум миём. Ман ман момо миёд кардам. Ира бари дер миёй, бира. Майли мардак. Расиди мада занг бизан. Майли мардак ҷон. Отам? Лабай. Ё очам кай миёй, ба мо зиқ мешам бе очам охи. Шида зиқ меша бачам, ҳамҷа не ман бозӣ мекунам, ту тамошо кун. Ҳоли очам меояд. Барасум занг мезанам гуфт. Гуфта ку барасум занг мезанам. Э, отам, биё я бозӣ кунем ки ҳар думон иштирок кунем бозида, ин телефону мо. Чӣ хеле? Ина, чӣ? Ман чизе мегӯм, шумо гапи маро такрор кунед. Чӣ хеле ака? Чизе ту мегуфтай ман такрор кунам? Ҳо. Ку биё чӣ хеле бозӣ, ку биё бачам. Очаҷони ман. Бугӯ охи. А, гапои туро ман такрор кунам? Ҳо. Биё хай. Очаҷони ман. Очаҷони ман. Ман калон мешавам. Ман калон мешавам. Бачам зан мегирӣ. Бачам зан ихизда шайҷи. Чӣ отам? Ҳоли ту кӯдаки зана чо мекунӣ? Зан бозӣ ёфтӣ. И очат ҳаёт мон биромада, э? И очат гуфтавод бирасм занг мезанам. Мегум аблава набурда боша шабо. О мехоҳад зинакор аблаву бихапа. Э, ахмақ, очат кам кам буруд дошт. Эй, эй, ҳамин шумо як нем ту як бачаи калон синф чанд шидӣ? Да. Синфи даҳ, ҳа? Ҳо. Охай ту як бачаи калон ақл дорӣ. Ҳамин айдар ки дур омадӣ, ба фикрам ки ҳамин муаллимотон мефаҳмонад, ки айдар ки дур омадед, ҳамин падаротон қати салом, салом шуд таям падаротона. Айдар медонӣ ранги ҳамин барзаговорӣ. Дар куҷо ёд гирифтаи ту ура? Салом додум ку? Салом додум. Чӣ хеле салом додӣ? Ба дилам салом додум. Салом додум. Ту синфи чанд шидӣ? Ман? Ҳафт. Синфи ҳафт. Синфи ҳафта би. Кадом шуш метан? Фақат бозиш қатъиян бачаҳо айдар берун. Як камтар ақл тамиз кор бифармон духтар. О бира қатъиян духтаро бозӣ карда, қатъиян чанд духтаре ҳаст, қатъиян духтаро бишӣ. Охи ман наметавонам духтаро бозӣ кунам. Духтаро мезананд, мӯи сар та мекашанд. Бачаҳо яшатар мезананд тамом. Барои ки ақл тамиз дар сар дигӣ ҳеҷ катра намезананд. Бира биши хуш рака қатъиян духтарако гап зан. Ана гапҳои ман дар гӯшто медора, гӯшто мебура мерава. Ай, неми санг садо ҳаст, ай ҳарди ту не. Е, манижа, е хел дил кудоми тахтах дор ҳуй ку? Э, биши, ман худо мерам ҳуй мекунам. Хуш омаден, хуш омаден, ҳамкорои азиз, хуш омаден. Ина мантуи ма тайёр шуд. Марҳамат, хуш омаден, бо ишои таом, марҳамат. Э, қандо сарзана. Э, охи ман ҳамин шуморо мегӯм ки ҳамин манижа духтари қобилай, шумо мегӯем ки не. Ин охи бигирем, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ин давраам студентидам фақат панҷ, панҷ, чор надошт. Таълими меҳнат фақат панҷ мегирифт. Ман нонам. Э, Комилҷон, не ки қанш бизан ҳамин ҳамкормон. Бовар кун, ҳамин қад ба мазза ки нани даҳат мемонӣ об мешия. Ана ки Саъдиҷон гуфтум ара. И барои шуморо ҳам ҳамкурстонай, ҳам ҳамкортонай, ҳам чия? Янгатон. Янга, янга. Фаҳмидӣ? 5-5 ҳунар ай як ҷони ширин ай. Ба таъриф ҳаста, ба таъриф ҳаста. Мегум Комилҷон ҳамин байни ҳамкурсомон ҳамин худат наке, ҳа? Шусраки кара гирифтӣ. Хай акин насиб ба таъде насиб. Ту чӣ да нагирифтӣ? Ина чо када буд, ина мегирифтӣ чо муҳайро. Э рости гап гирифтанӣ будум. Успед накардам, э. Я мохо мегирифтам, бурдаша мегӣ, сел бурдаша. Чия Комилҷон? Мегум ки хай худо додай та бой ба давлат шидӣ, ин қадар хона дару мошину дача. Охая шукрона мекунам. Ҳолям ҳамун янгамам худ мекунам охе. Ягон ягон пешхизмат бигӣ ягон а ёрдам кунам. Э Саъдиҷон дар ин бора 100 бор гуфтам янгата ба гардан нагирифт. 100 бор гуфтам. Инеми рашк ач хеле рашк охе, рашк намемона ча охе. Ина бо як бор дигар мегум ша, ина гӯш ки худат баъд ба чишмои худат бибин. Манижа ҷон, ҳамин хонада намешава ки як духтараки хушрака биёрем, ёрдамат кунад, корот сабук биғелта, ҳамин хонада пылесос шава, чор угли хонана када бигарда, намешава ёрдамат кунад? Не, намешава ки ҳам духтараки хушрӯаки гуфтагита ягон мардаки буз баланд дар пеши дар охрана бимонем, ранги кондитсионер бори суф куф куф када бигарда. Аки Сунат, охе ҳам дини шав ҳам гап нагирифтӣ. Гуфтам биё бирем хонаи аки Қурбон, файро доруман гап бовар накардӣ. Омдӣ дар ҳами калсаҳои 82 фуромдӣ рафтӣ, чӣ кор кардӣ ман намедонам. Э охи ман кор доштам, охи як камтар ҳам як ноутбук буд, амра соз кардам, барои ҳамун кор фуромадам. Ман рафтам бо як ҷои дигар рафтам, хонаи як шиносмон. Унҷа рафтам, авҷа буромдам ки Қурбон бон занг зад. Сунат нигоҳ дору та. Сунат занг бизан бигӣ биёша. Занг задам та бо э хай худат бира ман ба мерам. Охи ту гуфтӣ ки ман мешинам ёвон мерам, ман дигар ҳеҷ гуфт. Э хай рафтам ки такси неёфтам, бо абран хестам омадам ҳамиҷа. Э хай ма ки ман айгиҷо медонам ки. Э ҳамсоя? Олаба. Тинҷия дари бевақтӣ куҷо рафтасӣ? Ини мия мегӯм я духтур бирам ҳамсоя. Во, тинҷиай? Айгиҷо тинҷиай. Ини миҷаи сарма меқапам ку вай дар мекуна. Неҷа дастман биқапам, уфе дар мекуна. Почаман биқапам, дар мекуна. Хулоси гап гиҷоема ки биқапам дар мекуна. Ку як бор бинем ҳамсоя? Эвое. Э бира дафше. Чӣ ба? Э тра чилика чӣ кастагия?